бачаҳои азиз бародаро, ака як ҷои хуб, як чӣ мегӯям, секрет мебарам шо. Тамошо кунед видеоро та охира. Метро Некрасовка, дӯстони азиз, ин қарор дорем дар ҳамин дом Оғузмед. деҳқонӣ, не ки илтимос видеоро падешка кунед, лайкак пайкак туномуне, барои ҳамаи одаморо фоида дорад, хусусан ба мардумоне ки касали мӯи сар доранд, мисли ман кал ҳастанд. Та охира тамошо кунед. Оғузмед ина. Метро Некрасовка, дӯстон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз бародаро, наханде. Хуб, ин қадар безеб мегуфте, ин қадар кал мегуфте, лис мегуфте, акман раҳ шаёфтем иншааллоҳ. Як чӣ мегӯм илтимос, ба диққат гӯш кунед. Метро Некрасовка. Хуб, ин ҳамин ширката дидед? Оғузмед. Яъне ки иҷара Баха Ҷалол бародармо бисёриҳо реклама мекунанд. Мардуми муҳдор, мардуми хетер бигем, уже шумо метавонед дига бобоҷон нахандед. Ани сари кала дидед? Ина дидед? Ами кал, ами сари калим ай 2011 рехтагай. Иншааллоҳ метавонед ҳам видеоро сохранить кунед. Гаранти гуфте расодаю. Ҳамин мӯи сара иншааллоҳ мо хама красавчик мекунам. Бибинед. Ҷа фадалик шуд. ҳамин ин тамоми намуди кал, мардуме ки кал дар Тоҷикистон ҳастед, мардумо кал хафа нашед, дар Россия дар кадом давлате нестед, мардуми кал. Оғузмед рақама дар экран. Ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалям. Утеешь, да? Нет. Ну ты чего, Толян? Прекращай. Скидывай эти кусочки надежды и пополняй наши ряды космических лысых красавчиков. Не сегодня. Лучше и не скажешь. Совместно с клиникой Оғузмед мои волосы начали усиленно расти. Газ, Толя! Клиника Оғузмед по пересадке волос. Пожизненная гарантия и оптимальные цены. Подробная информация в описании, друзья. Газ, бать! Некрасовка. Ай 70,000 то 140,000 паҷизн, яъне ки як ҳаёт гаранти метиҳад. Мардуми кал, раи осон, ҳамин видеоро сохранид ки агар ҳар як нафари шуморо аввалш Парвардигор омади ҳамҷа 70,000, 100,000, 150,000 доде, мӯи сара рост карде, ба шарте ки чизое ки дар 6-8 моҳ поли мӯи сартон бояд красавчик меша, ранги манда, ав дигар красавчика. Мақсад агар ки ҳамин гаранти дод рафте мӯи сар турех биёе, ин ҳамин видеоро сохранид ки ба як рӯзи 4 чӣ мегӯям 4 ба як рӯзи 30. Бугу бобоҷон видеота дидӣ? Ин ҳамин 140 споридам ба шарте ки ҳар як условие ки ё мегӯянд шумо бояд иҷро кунед. Хуб, ё дорӯи хучу надоранд, маззи шампуни хучу надоранд. Ба ҳамин хотир э мардуми лиси, э мардуми кал биёе иншааллоҳ худода ранги ман малда кунед. Хай кал бошу нар бош, биёе муҳ бумонед. Яъне ки бародарои худмо дар ҳақиқатан акай Баха Ҷалол дига бародаре ки наздик мешиносам шу, ҳамаё чӣ кор кардан? Гаранти додан. Ман дидам яду бародари наздик худ муҳои саршо хабидам, так кардам, ҳамашу чотка. Ба ҳамин хотир иншааллоҳ манам омадам ҳамҷа записываться кардам иншааллоҳ. Бисмиллоҳ сар менам. Иҷоакуту рехтаген иҷоата соз мекунанд, иҷоата соз мекунанд, пашта соз мекунанд. Хулосан гиҷои бемоҳи муҳот мемонанд. Паноҳ бар Худо. Ассалому алайкум. Видеоро илтимос паҳн кунед. Ин гарантия. Илтимос баъд як сар фаромӯш накунед. Телефона мақсад одами ҷавомеда ки урси тоҷикия намедона, ба урси гам мезана, ҳурмати иззати мусалмонӣ тоҷикия фаромӯш накунед. Касе ки муҳ доре ё ки вақти барои издивоҷ сай накунед. Мо хоҳари мусалмон дорем, бародари мусалмон дорем. Вақти як касе нагирем. Хорошо? Ассалому алайкум.